бай. Бародарҷонои ман, ин бай гуфтан барои нархаш аст. 144,000 сомон. Боз ятаи дигар Lexus RX 350 дар канали Авто Дубай теҷи бародарҷон. Дина 149 та мондагӣ будем фурӯхтем ба фикрам як рӯз ба. Ина марҳамат 144 та касе агар авай мошина харида натонистем успед накардем армон ба мондагӣ будем. Марҳамат ина ин шанса аз даст надиҳед. 6 моҳ бардаро танировка ҳуҷҷат дошта, задагӣ надорад фирестодан. Фақат ҳамин бамперош набудаст винкод ба винкода мемона мезанем мебинед. Баллонош ҳам дар ҳолати хуб. кузуфош дода як тарафи бампераш вай тарафаш кам талак кор дорад. Марҳамат бардаро. Хеле нархо танҳо дар канали Авто Дубай теҷи. Як охир фейк нест. Насиб башам ҳаминҷа ба хоҳед агар нишон метиҳам. номерои телефоншон мемонам, касе успед кунад, занг занед, равед, бинед, авташ савдо кунед, махлук кунед, гирид бардаро. Албатта лексусои бесплишои дорсо, албатта ин лексусои ҳамун солои хуб, албатта ин лексусои нархои мисол 180, 200, 250 ҳазор нест бардаро. Не ки хай 160 ҳазор боша, агар оз нархи арзон кати монда истоде. Винкод марҳамат 2010 аст. Сидени лифт, памят сидени, винкод нишон додам марҳамат 2010 аст. Хуб, чӣ дорад бо пробегаш нигоҳ кунем? 205,000 мил пробег доштааст. Подсветкашош гиром мекунем. Мошин доведе, неки ҷостик надоштааст бардаро. Ҷостик надорад, монитор надорад. Старт стоп, обогрев сидени, вентиляция сидени. Ино камерашон медем, гужубаст. Инҷа нишон наметиҳад, камерашон инҷа заводской нишон метиҳад. Кондитсионер ях. Чӣ хел аст бародарҷонои ман? Марҳамат. Бай. Бародарҷоно, ана барои шумо. Mercedes-Benz Кабан. Дидаги ҳастед Кабана. Кузуфи 140 мешад, S-класс Лонг. Солаш 1998. Мотор 3.2 6 цилиндра. Ҳолаташ беҳтарин. 3 сол 4 сол боз як даст гаштаги даст бардарҷон. Нигоҳ кунед чӣ хел аст. қаду қомати мошина нигоҳ кунед. Бригада яки дидаги аст. Хато накунам, ин бригада ба ин мошин катидам. Номер 4 падарка танировка ҳуҷҷат утилизация ҳамаша навгузарондагӣ солона. 4 баллон пачка мошин стоки. Стокишам ки ягон чизои лишни задаги не ҳама чизои заводской худаш аст. Мошинча оди зинда аст бардаро, хеле дига хизмат мекунад. Парктроник дорад заводской. Багажашон ба фикрам мекашидан ҳаминора. Багажашон мекашидан. Ина мекашида бошад, присоска дошт багажашон. Салона тамошо кунед, калониша нигоҳ кунед. Дара ранги квартираи дуҳуҷрага баред. Ина кожни салон, кожошам дар ҳолати баб нест. Чашмоқ задагӣ баред. Дефлектор дошта сақи, потолок алькантара. Охо, ранги дивани двухспальни барин аст бардаро. Дарош таки намекашад фикрам. Сидени лифт, памят сидени, салона нигоҳ кунед. Ох, бисмиллаҳ, бай. Ин мошина бардаро ку мефаҳмидагиҳо мефаҳманд. ҳозира кӯдакон намефаҳманд. Ин мошин як вақтҳо бовар кунед легенда буд. Хай ҳозир ҳам легенда. Наворотошо нигоҳ кунед, як такта гуфтан шарт нест. 270,000 километр пробег дорад. Чӣ хел аст бардарҷоно? 85,000 сомон. Арзанда аст ёне? Аз ҳечка миллион бор хуб. Бай. Бародарҷонои ман, марҳамат, дӯстдорони Audi. Нигоҳ кунед хушрӯдиша. Audi A6 буда соли 2013. Мошин Германия. Мотор 2.0 турбои дизел. Ҳолаташ беҳтарин бардарҷоно. Нарх 133,000 сомон фаристодан. Боз муомила дорад албатта. Танировка ҳуҷҷатош 8-10 моҳи дигар. Дин якта Audi-ча аҷоиб монда гирем, агар дар ёдатон бошад, коробкаи механики кати буд. Мондем ба фикрам як рӯзда ё якним рӯзда фурӯхтам. Инам бардаро боварӣ дорам ки бояд ба наздикӣ тезтар савдо равад, барое ки бисёр маъқул шуд мошин. Сета сипсиёк. Хуб, расходаш 7-8 литр даст. Бисёр экономичный. 4 баллонош пачка. Кузуфош тоза. Без ключевой доступ дорад. Старт стоп аст. Ақи бошад нигоҳ кунед. ҳолати мошинча беҳтарин аст. Дизайнаш ҳам бинед чӣ хел аст бардаро. Бай. Audi ҳам яки ба худш аст бардаро. Пас любитело Audi баниҳо. Чото дастгириётош суст шуда истодааст бардаро. Лайку комментария кам. Дастгирӣ кунед бардаро. Актива нишон кунед. Салони сиё кожни салон. Люк дорад. Салончош тозак. Исключой доступ гуфтед, сидени лифт, памят сидени, мебелни салон аст. Мультимедиша нигоҳ кунед, старт стоп. Ин баланд паст мекардагиш, обогрев сидени, климат контрол, мультимедия, ҳамаш инҷа электронный ручник. Хуб, кожни рул, мультирул, пробег 144,000 километр, максималка 300 километр час. Монитор, задни камера ам дорад ба фикрам, ё не парктроник дошта, задни камера не. Ин медарои бо ин хидвардаро марҳамат. Чӣ хел аст бардарҷоно? BMW F10. Соли 2013 Корея. Мотор 2.0 дизел. М-пакет. Оригинал М-пакет аст. 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. ҳолаташ беҳтарин, дискачаош М мешавад. Хуб, 2013 бардаро ҷе полу рестайлинг мешавад. Берунош хеле до рестайлинг, салонаш ҷе рестайлинг мешавад. Штокои лед катемондаги аст. Як фараш бардаро ранги 2010-11, агар ҳамин фараш агар ки лед зани агар мошин тамом дигар мешавад.
хулас холати мошинча беҳтарин бе ягон камбуди 4 баллон пачка ҳозир баллонош задам фрестадам дар 4 баллон бинед охи маханавас хуб кузуфош тоза ягон ҷош ягон майда кор надорад ақибоша нигоҳ кунед барбарҷоно X drive даст полни привод аст гулиштурчоша бинед салона тамошо мекунед марҳамат салони сиё задния багриф намешад ноба 2014 кишид уже задния багриф мешад и кореяҳо ба дахл дорад Америка бошад 2010 шам хеле ай дорад хуб задния багриф дорад пожош хушро салони сиё багажаш шаст ё не багажаш ба фикрам ручной мешад бале не 2014 боло кнопка кати мешад багажаш сидени лифт сидениё м шиндики м на сидениёш бардаро м аст гирен хел мешад хуб паймат сидени ҳам дорад рулчаҳои эми до рестайлинги инаи рули м неки до рестайлинг аст штокилет 290 000 км даст се режим вождения старт стоп автостоп монитор обогрев сидений салонош тоза хушрӯяк аст бардаро харидорон марҳамат агар рули ата эмои нав занед зур мешад чӣ аст бародарҷонои ман марҳамат бародарҷоно дӯстдорони Mercedes Benz тамошо кунед ата дигар Mercedes S класс кузуфи 221 бо дикити 222 кардаган 3D кашидаги аст хуб мошинча хушрӯяк аст нахаду ягон камбудӣ надорад бардарои ман хуб оли адасе круг амҷода кам дар ганият кардем барои ҳамин вентилятораш кор карда истодааст BMW Mercedes объёмҳои баланд бардаро ҳамахел вентиляторашон камтар баландтар кор мекунад мотораш бардарҷоно 3.9 будааст 6 цилиндра Европа хуб ҳуҷҷатош бошад агар тренировка ҳуҷҷатош ҳама ягон 4-5 моҳи дигар ҳаст нархаш 150 000 сомон фрестадам боз муомила дорад бо дикитош хушрӯомадаги дискаҳои майбах балонош дар ҳолати бад небардаро хайта нав нею тренировкаҳои зеркалӣ аст ахибоша нигоҳ кунед бардарҷоно неки бардаро 21-22 кардаги 22 бо аҷоиб зур мешадам 22 тоза аст ку бай як намизур аст 22 тоза эски шоидосу дарош мекашад салона тамошо мекунед нигоҳ кунед кушодиша нигоҳ кунед лонг аст лонгошон бо дарозтар мешавад хуб чӣ дорад мошинча сидени лифт ақибош не лифтош ҳамаш кор мекунад задния багриф дорад на багрифша гирон кардагибин гарнуштааст бисёр гарнуштаги аст хуб люк дорад салончош дорад шторка неки надошта дарош мекашад гуфтем акустика харман кардо сидени лифт памят сидени аёша бинед кожаш кам тарафдаги сидениш ронги кресла бари пробег 278 000 км гаштаги аст монитор дофзони климат контрол кондитсионераш кор мекунад салончош тозак хушрӯяк аст чӣ хел аст бардарҷоно ята дига мошинчаи седанчаи хушрӯяки компактичаи майдаки экономишняк мотор 1.5 бардаро 1.5 гибрид номаш Toyota Axio бале Toyota Axio солои намехел мешад бардарҷоно японка солаш 2014 аст филдеро ҳам ҳаст намехел пешош мешад дахиваш кузуфаш универсал мешад тренировкаш 10 моҳ даст атрофи бардаро 10 моҳ ҳуҷҷат 10 моҳ тренировка дорад мошин старт стоп без ключевой доступ дорад 4 баллонаш дар ҳолати хуб 4 қалпакати сафеди 3 компания династ бардарҷоно номерчошам нигоҳ кунед салона мебинед бардаро марҳамат нигоҳ кунед салончошам хушрӯяк аст лекин салони латта салонаш сиё тозак аст салоношам вагон гирифтагина акал мегӯянд дига мошин дорум без ключевой доступ ин ҳамехе гирифтагиум ҳай намекунам дар ҷиҳу ин мошин гуфтам қариб 125 000 ба ғалти худам ба кондитсионер кор мекунад гибридош қоидави аст 188 000 км пробег дорад обогрев сидени дорад ҳарду сидени аксарият японко бардаро сидени шофёр мешавад вақти перекидка мекунӣ пассажир намемонад худат сидени гарм намекунад пассажир гарм мекунад роҳат меёрад тамошо карда мешинӣ старт стоп однозонный климат контрол кондитсионерош хушрӯ кор мекардааст нархи мошина бардарои ман 99 000 сомон монда истодем бисёр не камтар муомила дорад баъд мошин варианти алишам доштааст бардарҷоно ягон электромобил айён бошад агар болои пул медодиянд марҳамат бардаро вариантҳои металлнет пешниҳод кунед лайка фаромӯш накунед фикротон месад ба канали мо ҳатман обуна шавед боварӣ дорам шумо аз канали мо мошини ба таби дилатонро ҳатман пайдо мекунед ташаккури зиёд ба ҳаматон рӯзи хуш бай бародарҷонои ман ана мошинча тамошо кунед BMW FC соли 2013 корея мотор бошад агар 2 литра дизел бардаро 5-6 моҳи дига тренировка ҳуҷҷат доштааст м пакет нигоҳ кунед бамперчоша чашмакоша бинед чихе хушрӯяк аст дискачоша нигоҳ кунед чихе хушрӯ размери 19 бошад 20 бошад размери 19 будааст низка профилни инҷоша бо хел паласа хадагирҷан ба кабинкачои бетмен тренировкаи 100% без ключҳои не надорад дискош разна широк аст хато накунем агар марҳамат ахибошам нигоҳ кунед чихе хушрӯяк аст мошинча дескича аст нарх 148 000 сомон фрестодам боз муомила доштааст арзон карда мешавад бисёр не камтарак салона тамошо мекунем кожни салон хуб салони сиё потолоки сиё люк дорад марҳамат сидени лифт панат сидени подсветка доштааст салонаш бардаро 2013 гуфтем баридараш 2012 охираш
190,000 километр пробег. Кожний руль, мультируль, рули М задаган бардарҷоно. Хуб чӣ дорад бо дуғзони климат контрол, обогрев сидени дорад. Чӣ бинем кор мекардааст. Бале ҳамаш кор мекунад хушук. Режим сета режим доштааст. Хуб задни камера дорад, проексия надорад менҷа. ҳолати салонаш тоза хушроқ аст бардаро. Харидоро марҳамат ягон дона ошибка надоштааст. 190,000 гуфтем пробег. Хеле аст бардарҷоно, 148,000 сом. Арзанда аст. Аз шумо тамом медонед. Як лайк ба дӯстонам кунед, ба канал обуна шавед. Ташаккур. Бардарҷонои ман имрӯз рӯзи Toyota Camry 5 будаст. Гӯям хато намекунем. Я то 35 кадаги модам, инаи 5 оригинал. Соли 2015 мошин хитои китайский. Бале дорад бардаро, я хелтон ози хитои китайский ҳам дорад мегӯям. Бале бардарҷоно. Мотор 2.5 гибрид мешавад Camry 5 хитоиҳо. Хуб Camry 5 баъд гибридҳо баъд дувай ҳам мешавад. Японка мешавад, японкошон перекидка мешавад. Хитоиҳошон бе перекидка. Хулас нархи мошина 188,000 сом. Фесодан бисёр не камтар муомилат доштааст. Мотор 2.5 гибрид ҳолаташ хушрӯб бе перекидка. Панировка ҳуҷҷатош бошад агар то моҳи марти соли оянда. Як панировка кунед боз зур мешавад. Нигоҳ кунед кам хроштигӣ доштааст. Балончош пачка, дискош заводской Camry 5. Ақибошам нигоҳ кунед, номерошам хат ба фикрам мечам. Ҳолати мошинча бад не хушроқ аст. Нархаша дидем 188 боз камтар муомилат дорад мегӯям бисёр не. Салонро тамошо мекунем. Ками чӣ дорад? Светли салон бале. Camry хитоиҳо ҳама салоношон светли аст, не хеле зард. Салони сиёҳша ман надидам. Хуб сидени нами пассажир аст анҷа, пассажир аст сидениш бардаро управлят карда мешавад анҷа. Ҳамиш неки бисёр ба ман махсус аст. Якта монитор бояд дошта бошад, не надоштааст. Хитоиҳо монитор якта медорад. Якта подголовникаша бояд монитор дошта бошад. Безключевой доступ, сидени лифт. Хуб рулаша нигоҳ кунед, рулаш Toyota Camry 3.4 барин 5 дигар хел мешавад. Хитоиҳо хел мебинад заводской. 130,000 километр пробег. Гибридош хушрӯ обогрев сиден дорад. Старт стоп режимам дорад бардар, ду режим монитори Android. Чӣ хел аст бародарҷонои ман? Арзанда аст ини. Марҳамат, лайка фаромӯш. Бай. Бародарҷонои ман, марҳамат, дӯстдорони BMW. Инаи монстра тамошо кунед бародарҷоно. И просто бодикиткадаги F-да ё ин ки GC нест. Оригинал M5 Competition. M5 бардаро кузуфи F90. Оригинал мотори 4.4 М тоза. Барҳамат я ҷоя тамошо мекунем. Лайка фаромӯш накунед, ба канали мо ҳатман обуна шавед. Ина хел мошинчо метавонед аз канали Авто Дубай теҷи ҳар рӯз тамошо кунед. Мошин бардарои ман дореста соли 2018 2020 мешад 21 бодикит кардагиам. Лошадини силаш бардарои ман 600 қувваи аст. И M5 аст бардаро компетишн ненеки компетишнаш 625 лошадини сила мешад. Разгон то 100 3.1. Оли бардарои овозаш оли мо чӣ накардем. Овозаш бо слишком баланд. Салона тамошо мекунем бардарҷоно. Нигоҳ кунед 4 дар давочик дорад. Ин салони ақибош климат контрол, дароҷ давочик, светиш оригинал сиёҳ, пленкаи металлик задаган, акустика харман кардум, рулчоша нигоҳ кунед бардаро. М1, М2. Ина хел режимош аста. Штокаша неки штоки чӣ задаги бидам. Ани худаш не. Шток прибораш электроник, камераи 360 градуса, обогрев, вентиляция. Ина инҷа режимош бардаро, баъд коробкаш не хел мешад. Коробкаш хел роботроник мешад, чӣ мешад. Салон нигоҳ кунед хел тоза ки хушроқ. Расход аз 15 литр то 30 литр. Завис аз сайкадан. Лайка фаромӯш накунед, ба тамоми дӯстон равон кунед. Нарха 660,000 сомон, боз камтар албатта муомилат дорад. Арзанда аст ё не? Марҳамат.